ассалому алайкум дӯстон, мардум тамошобинои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 1 май 2026 сол навори хонаҳои арзонтарин дар канали Сауду ТЖ ёки Сауду ТВ ам бигем хато намекунем. Мақсад хидмон авторӣ ҳарди канал. Ирӯза видеода дӯстони азиз 12 хона, 12 хона набор кардем. Нарх наво мақсад арзонтар. Чем дига видеоҳо хеле арзон дӯстон. Иншоалло ки хонаҳои душанбера набор кардем, тамошо кунен. Хай якта дута ҳастай, аз Ҳисор ҳастай, аз як чанд ҷои дига мақсад ҳастай. Яки ами обши номи видеора хонаҳои душанбе бигем хато намекунем, чунки қариб ки 10 та хона аз дохили Душанбе, яъне ки квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ арзон баҳри шумо. То охир тамошо кунед, худо хоҳад маъқул мешава. Ана ҳамин домда як хонаи зур дорем. Баъдан барои реклама WhatsApp мегузорам, чизе ки ҳастай муроҷиат бикунед. ҳатто омада хонаҳотона аз пешам навор мекунем. Навора шурӯъ кардем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим, иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одам мегуфта бошад ки ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунен. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торикистон баранд дӯстон. ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ акада муроҷиат кунед бачаи азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои изистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонии дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. як камада навис ки бародарҷон мада хона дар корай, маблағам камтаракай, хай кадоме ки мисол дора ёки хоҳиши дастгирӣ кардан дора, ами WhatsApp мада бинависа. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мода хона дар корай то 170 000 сомонира дорем. Кадометон ам хеле вариантҳо қати хонаҳои фурӯшӣ дорен? ина марама дар WhatsApp бинависен. ҳамиқа ки мегӯяд ягон кӯҳистон набоша, ами ҷои ободтарак боша, ягон 2 дар хона 3 дар хона дошта бошад, то ки мо зиндагӣ кунем. марама дӯстон кадометон дорен, занг бизанем. дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан видеонавора тамошо кунен. абзора нигоҳ кунем бачаи азиз. чӣ хел дидесен гирдаш понности маҳкам кардагӣ. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрезда қарор дорад. гирдаш маҳкам, картошкаҳо шинондагӣ, хона кардагӣ, забор гирифтагӣ. шаҳри Ҳисор, Уртабуз 2 хона 6 сотиқ замин, баня оғул дорад, ҳоҷатхона дорад. шаҳраки Шарора, Уртабуз 2 кӯча мега иса мактабай, масҷидай, аптека, тамоми чӣ дорад. 510 000 сомон нархаш. худо хоҳад бо муомила ҳам дорад. лозимтон бошад дӯстон, ина 510 000 сомонӣ аз номи канали мо занг бизанед. шароитҳои хуб дорад дӯстон. нигоҳ кунед, аз ҷумла ҳами гирду атрофша мақсад ҳамаи шароитҳо ҳаста. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. дар ҳами дом дӯстон як ҳуҷрагаи 35 квадрата дорем ки дар этажи дуюм қарор дорад, дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино. мега ки ман 490 000 арзиш мондам. кадомида лозимай бия бина ёки занг бизана, масиҳат мекунем, муомилаи соз мекунем. 490 000 арзон мешавад. рақамҳои 0990 дӯстон занг бизанен. чӣ хеле ки дидесен мақсад хитон тамошо кардесен, ремонтош фасон хушрӯ кардагӣ, ҳоҷатхона дора, баня дора, кухни дора, як хонаи хушроак дора, дар этажи дуюм қарор дора. яки этажи гарячи дӯстон азиз.
домам мақсад доми баландошиёна нест, ҳамун 4 этажа ёки 5 этажае ки дар этажи дуюм ремонтҳои хишту қати 490 бо муомила дорад. 35 метри квадратӣ. дӯстон дар ҳамин домай занг бизанем. ва дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. пушти хонада латоки ова дидесен дӯстон. анама ай дарвоза дохил ба ҳавлӣ мешавам. нигоҳ кунед накам. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи ҷиликул райони Первомайда қарор дорад. 550 000 арзиш дорад. 4 хонагаҳай 8 сотиқ замин дорад. ду рақами ватсап рӯи экрани шумо. аз хона то района 3 километр роҳ масофа дорад. мега ки обши 4 дар хона, 3 хона иса, 1 хонaiga меҳмонхона бо гараж, газхона, аловхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. обсвет ҳаст, ҳама вақта ҳастай. хонара мега 8 сол пеш сохтем ша. 8 сол пеш сохтагӣ бо деволи лоӣ. ростшидагиай хона ба мактаб 5-6 минут роҳ масофа дорад. дута мактабай. хоб ду масҷидай, аптека ҳастай. ремонти хона 100% ҳастай. ҳуҷҷатошам 100% ҳастай. суми нали чӣ боша агар иншоалло муомила дора. ҳозирашта 550 000 сомон. ноҳияи ҷиликул райони Первомай. дӯстои гиромӣ, ҳамин наворда лайк монен шумо фақат. агар хоҳиши дастгирӣ додаратона савду теҷера дорен, видео дея лайк монен, айтара шумо як дастгирӣ беҳад калон. чунки ин лайкҳои шумо бачаҳои азиз навораи моро тоб мебарад. худохоҳ баъд ҳамин хонаҳо соҳибошонам ёва хонаҳо савдо мешаванд. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, бардори азиз, сеҳуҷрага квартира дар ошиёнаи дуюм, масоҳати 73 квадратни метр дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. 73 квадрат 499 000 сомон. рақамҳои 66 ва 69 ахири рақамҳои соҳибхонада муроҷиат карда метавонед. 73 квадрат 3 комната дуюм этаж 499 000. чӣ хел дидестен? стяжка пол кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, перегородкаҳо кардагӣ, пашти ҳам як 60% 70% тайёр кардианша. кадом мегира гила гилкорӣ карда зинагира сар мекунем бачо. марҳамат, занг зад пурсоншен. вақте ки хона равон мекунен, аму хонара я зай навор кунен ёки видео кунен ки аму дар видео ҳамаи ҷои хонаҳо бия. ҳамин тамошобинода дӯстон фаҳмо боша. аз роҳ ҳам кам-кам видео кунен. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ бачаку азиз. анаи квартира дӯстон просто квартира оддӣ нестай. нигоҳ куненда дар борааш нақл мекунам. квартираи фурӯшӣ ду комнатага квартира дар ошиёнаи шашум. масоҳати 45 метри квадратӣ. калидор, ду хона, баня, ҳоҷатхона, кухни, душа диден. 410 000 арзиш зарнисорда қарор дорад дар шаҳри Душанбе. телефонашон 6050 ахиришта занг зада аз номи канали Савдо ТЖ бигӯен ки мо тамошо кардем ай канали Савдо ТЖ ака хонат маъқул шед. 45 квадратай 410 та иншоалло бо муомила дора. дар этажи шашум занг задем дӯстон азиз. хонаҳо чӣ хелай арзонай, қиматай. ягон хонаи ба таби дил ёфтем подписчикоё ки не? ҳамишам комментария кунен бо беҳтарин мешавад. ҳамин видео дӯстон комментария дора, лайк дора. ай подписат содам ба хотири худтон хубай. вақти навор кардем смс меравад. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дар ҳамин дом дӯстон дар этажи 11 мо якхонагаи 56 квадрата дорем. ира мегиренда перегородкаш мекунем. якхонагаи 56 квадрата. ин дом дар ки ҷоҳай? дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ дар Гипрозем қарор дорад. Гипрозем 435 000 сомон. 56 квадрат. рақамҳои 51 52 ахирша занг занед. ана ҳамин дом чӣ хел мебинен? аз литсаи дом фасадаш кардагӣ. қисми дохили хона перегородку кардагӣ нест. коробка бо газоблок. дальши маълумот занг зад бигиред дӯстон.
ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар этажи дуюм 55 метри квадратӣ якум Советский, шаҳри Душанбе 465 000 сомонӣ. Якум Советский доми советӣ дӯстони азиз 4-этажный дом дар этажи дуюм духонага сехонага кардагӣ квадрат 55 квадратный метр хел банум духонага не ки сехонага кардагия бача азиз. Доми кирпични хона дар беҳтарин макон қарор дора 465 000 арзиш. Худо хоҳад муомила дора. Лозим боша аз доми савдо теҷа дӯстон занг занед. ва дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин доми замонавӣ қарор дорад. Се комнатага квартира дар этажи ҳафтум масоати 85 метри квадратӣ ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбеда қарор дорад. дӯстони азиз, ассалому алайкум мардум подписчикои канали Савдо ТЖ. 85 метри квадратӣ дорем мега. Хона қарор дорад дар радиостанса. خب هفتم ошиёна ҷойгир мебошад. Дом аллакай буд шудааст. Иҷозати ремонт ҳаст. ноҳияи Рӯдакӣ, радиостанса. 7 этаж, 3 комната, 85 квадрат, 435 000 сомонӣ. Бача 85 квадрат ира мегинен 4 комната мекунем. Медонед намира? ва дӯстон мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшимон. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи даҳум дар масоати 31 метри квадратӣ хона кардиянд. Фурӯшӣ як ҳуҷрага дар кӯчаи Борбад, ноҳияи Фирдавсӣ 65 микрорайон, ошёнаи даҳум, масоати 31 квадрат бо таъмири замонавӣ. Бинои наву замонавӣ 16 ошёна дар ошёнаи даҳум. хонаи мо як тиреза дорад. Мега дӯстони азиз, хона дар ҷои хуб бо инфраструктураҳои рушдёфта, наздикӣ ба мағоза, нақлиётҳо, боғча, мактаб. нархи охир савдо намешавад. 463 000 сомон дига арзон намешавад. дӯстони азиз, 31 квадрат этажи даҳумда рақамҳои 99-95 далши маълумотша занг бизанем бигирем. дӯстони азиз, ва дӯстон мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшимон. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар ошёнаи 12 масоати 55 метри квадратӣ дар Гипрозем, заправкаи Тоҷирон. иҷозати ремонт ҳаст. духонага карда мешавад. аз ҷумла 55 квадрат ба ҳамхотир. мардум зиндагӣ кардестанд. ду талиф дора. 480 000 арзиш дора. Гипрозем, Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. рақамҳои ахираш 70-70 кадомида интересия дӯстон зангза бигирен. ҳолати коробка, стяжка кардагӣ, тирезаҳо ба фикрам часпондагӣ. як бор дига нигоҳ кунед бачаҳо азиз. ин тирезаи часпондагӣ, стяжка кардагӣ мегирен. шкатур, шпаклёвка, далши маляр никор. баъдан зиндагии шоҳона аз номи Савдо ТЖ алё кунем бачаҳо азиз. ва дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ошёнаи 14 қарор дорад. масоати 44 квадрат, дуҳуҷрага, духонагаи 44 квадрата, 14 ошёна, намасорика бо таъмири замонавӣ. ҳеҷ кас зиндагӣ накардааст. дар Душанбе дар Зарафшон мега 380 000 сомон дар доми Мастер Окда қарор дорад. пеши таксиҳои Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар
посольствои Узбекистону Америка, кабинети чӣ мегӯянд, поликлиникаи 14, қариб ки кабинети 14 бигем. Поликлиникаи 14 дӯстони азиза, таксиҳои ҳисор, пеши таксиҳои ҳисор, инфексиони балнеса ҳаст ку дӯстон. Ана ҳамуҷа дӯстон қарор дора 380 худохоҳ муомилаи содора занг занед. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯши ахирон мон. ана ҳамин домда дӯстон квартира дорем. нигоҳ куненда, якхонага квартира дар ошиёнаи 4 масоҳати 36 метри квадратӣ дар маҳаллаи Навбаҳор, шаҳри Душанбе. ин маҳаллаи Навбаҳор дӯстон ба фикри ман ки ҳамин чӣ мегӯянд, гипразенда дохил мешавад, шояд гипразен бошад. доми 4-ошиёна хона дар ошиёнаи 4 қарор дорад. ноҳияи Сино, маҳаллаи Навбаҳор, якхонага 36 квадрат, канечкаи маршрути 58 дӯстон азиз. марҳамат занг занед 473 000 сомонӣ. иншоалло муомилаи соз дорам. дӯстони азиз, навори мо ҷанбаси чизе буд. роӣ карден, хоҳиш карден, комент карден, занг заден, ҳамаша мондем. ана далчи барои қабули реклама роӣ кунен. омада хонаҳотона дӯстон арзонтар навор мекунем, отделни ҳам мегузорем. лайкҳоро монен, дар канали маҳози подписатсия кунед.